дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси сафорати ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон курси омӯзиши забони кореягӣ барои муҳоҷирон оғоз ёфт. Дар маросими ифтитоҳи курси мазкур сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии Корея дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳбарияти китобхонаи миллии Тоҷикистон иштирок намуданд. Бояд гуфт ки сафорати ҷумҳурии Корея дар Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо китобхонаи миллии Тоҷикистон бо мақсади тарғиби системаи иҷозати кор ва фаъолгардонии табодили байни ду кишвар аз аввали моҳи июни соли ҷорӣ дар гӯшаи куриёи китобхонаи миллӣ курси интенсивии забонҳои куриёиро бароҳ монд. Ин курсҳо 2-3 моҳ идома меёбанд. Хоҳишмандони омӯзиши забони кореягӣ аз аввали моҳи март худро дар ин курс номнавис карда буданд ва инак дарсҳо барои 2 моҳ шурӯъ гардид. гӯшаи куриёӣ назди китобхонаи миллӣ дар асоси гуфтугӯ ва суҳбат бо забони куриёӣ курсҳои кӯтоҳмуддати омӯзиши гуфтугӯ ва суҳбат бо забони куриёиро мегузаронад. Бояд гуфт ки гӯшаи куриёӣ назди Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Корея дар муассисаи давлатии китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад. Моҳи январи соли 2025 курси якмоҳаи топикро бароҳ мондааст. Хоҳишмандон метавонанд дар гӯшаи куриёӣ назди Вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Корея ки дар ошонаи панҷуми муассисаи давлатии китобхонаи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва ё дар маркази Шоҳ Сеҷонг худро ба қайд гиранд. Бояд гуфт ки Вазорати шуғл ва меҳнат ва Институти рушди захираҳои инсонӣ Кореяи Ҷанубӣ ба як сиёсате табдил ёфтанд ки аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ пуштибонӣ меёбанд. Системаи иҷозат барои муҳоҷирати меҳнатии хориҷӣ ки ба таври қатъӣ оғози ҳамаро ба интизорӣ ва ҳаяҷон ҳамроҳ мекунад. Системаи иҷозаи шуғл ки ба корхонаҳои хурду миёна ки имкони таъмини коргарони ватаниро надорад имкон медиҳад ки бо гирифтани иҷозатномаи корӣ аз ҳукумат ба таври қонунӣ коргарони хориҷиро ба кор ҷалб кунад. Бояд гуфт ки ин система дар давоми 20 сол аз 6 кишвар ба 17 кишвар васеъ карда шуд. То имрӯз 1 миллион коргарон аз кишварҳои мухталифи олам ворди Кореяи Ҷанубӣ шуданд. Шунавандагоне ки ин курсҳоро хатм мекунанд дар ҷумҳурии Корея дар соҳаи сохтмон, кишоварзӣ, чорвадорӣ, хизматрасонӣ, моҳипарварӣ, ҷангалпарварӣ ва маъдан барои кор ҷалб карда мешаванд.